бало занад ҳаматонро. аз кор саг бар ин гуруснаю хаста шуда меою, худо медонад ки ба пеша чӣ хел хӯрок мегузоранд. пос эрод гирифтан ҳам мумкин нест. эродгирӣ дарав мағалу оби дида. чува ман зан гирифтам. инро гуфта шавҳар қошуқро шарақи ба рӯи табақча партофту барҷаҳид ва бо нафрату ғазаб дарро кушода баромада рафт. зан ҳунгоз зада гиря карду аз ошхона баромад. шавҳар ба хонаи кори худ омад, худро ба диван партофту дароз кашид. ба васвасаи шайтон даромадиу зан гирифта мондӣ, мегуфту худ ба худ. ана лаззати ҳаёти оилавиро ҳам чашидӣ. ҷои гап не. ҷудо ҳам нағз. аз зан гирифтанам моҳи нагузаштаасту аллакай ба мурдан розиям. баъди ягон 4-1 соат аз қафои дар шарфаи пой шунида шуд. ин будагӣ гап. таҳқир намуд, қошу қавоқ карду акнун дар пеши дар қадам мезанад. оштӣ шудан мехоҳад. хайр чӣ омадан гирид. ман худамро меовезам ки оштӣ намешавам. гапи ман якто. дар бо ғиҷоси паст кушода шуду аз рафташ ҳамин тавр нимроғ монд. ба хона ким ки даромад бо қадамҳои хомӯшонаву эҳтиёткорона ба диван наздик шуд. майлаш, узр пурс, тавалло кун. оби дида рез. дарди доманаро мегирӣ, фаҳмидӣ? мури ҳам дигар аз ман як калима шунида наметавонӣ. ана хаб мехобаму даҳон намекушоям. шавҳар сарашро ба болишти нарм сахтар фурӯ доду паст паст хӯрок кашидан гирифт. ҳамо мардон ҳам занон бар ин суст ирода мешаванд. онҳоро тез ба ғазаб овардан ҳам мумкин асту аз дилашон баровардан ҳам. шавҳар ба тахтапушти худ расидани пайкари гармеро ҳис намуд. якравона худро ба девораи диван ҷавз кард ва бо иллат пойҳоашро ҷунбонд. акнун мо мардҳо дар ин гуна мавридҳо одатан дарро ба паҳлӯ мегардем, ҷавз мешавем, хушомад мезанем, ба зону дар меафтем. чӣ қадар тоқатнопазир аст ин гуна сархамкунӣ. лекин ба ҳар ҳол ӯро бахшидан лозим меояд. имрӯза ӯро азоб додан зарар дорад. бечора аз афташ ҳомиладор. ягон соатак рӯи хуш намедиҳам, хуб пушаймон шавад, баъд мебахшамаш, афт мекунам. ҳамин вақт дар болои гӯши шавҳар оҳкашии чуқуре садо дод. аз қафои он бори дуюм, сеюм оҳ кашида шуд. мард ҳис кард ки китфони ӯро дасти нозуке пахш намуд. хайр, кори шуданӣ шуд. охирин бор мебахшамаш. бечора ҳамин қадар дар сари болинам рост истод баъз. аз ин зиёдаш нағз не. аз ҳамин гуноҳи худам барои чизи беҳуда ин қадар ман мағал бардоштам. баъд ба овози баланд гуфт: хайр биё азизакам. шавҳар қафо паҳлӯ зада бо дастонаш бадани гармро ба оғӯш кашида, тфу! дар паҳлӯи вай саги калони ӯ Дианка хобида будааст.